ҳар як мушкиле ки ба саратон мебиёд, кадом хеле ки мушкиле ки ба саратон набиёд, ҳавая қабул кардана ёд гиред. ҳар як вазнине ки ба саратон мебиёд, ҳавая қабул кардана ёд гиред. ва ҳамон мушкилия табдил диҳед имконият ба. ҳамон мушкиле ки ба саратон мебиёд табдил диҳед. вақте ки шумо ин кора як бор кардед, нервни системаи шумо бақувват мешавад. ду бор кардед, худатон ба боваритон зиёд мешавад. 3 бор кардед, 5 бор кардед, аста аста шумо ҳис мекунед ки дар он ба шумо хушбахтед. ман чӣ гуфтани гапам? ман гуфтани ҳастам ки ҳар як мушкиле ки ба сари инсон мебиёд, ин як сабабе мешавад ки шумо донотар шавед, баақлтар шавед, тавонотар шавед. ин сабабе мешавад ки шумо ё як корхона месозед, ё ки пул кор кардан ёд мегиред. фаҳмидедми? ягон вақт шикояти ҳаёта накунед. ягон вақт шикоят аз болои тақдир накунед. ҳама вақт пастию баландии зиндагӣ ба шукр гӯед. қабул кардана ёд гиред. ду худатон ба хулоса нависед. ман ҳамин мушкилӣ баъф дидам. чӣ дарс гирифтам? ман ҳамин мушкилӣ биромага, пас аз ҳамин мушкилӣ биромадан чӣ ба даст меорам? ман чӣ мехоҳам ки дар ҳаётам пайдо шавад? мана ин хел ният карда ки кардан гирифтед, шумо мебинед ки тамоми мушкилие ки ҳаёти шумо ба мебиёд ва як рӯз на як рӯз фоидаша мерасонад. чуба ки парвардигор нақшаи худаш аст. банда ин чиза фаҳмида наметавад. ақли инсон камай, ҳаёти мо кам да, барои ҳамо мо ин чиза дида наметоем. барои ҳамо қабул кардана ёд гиред. вақте ки инсон ҳаме мушкилие ки ба сараш меояд қабул кардана сар кард, вай аста аста аз болои ҳам мушкилиҳо ғолибият пайдо кардан мегирад. не ё агар ки шумо зиқ шудед, ҳаёта лаънат кардед, чӣ қадар зиқӣ кардед, ҳаме қадар мушкили ҳаётатон зиёд шудан мегирад. ман якта забони тоҷикӣ ба лозунги хуб дорам. зиқ шудӣ мурдӣ, зиқ нашав. зиқ шудӣ, ҳаётат дузах ба табдил меёбад. зиқ нашав. ҳаме чизе ки мебиёд қабул кардана ёд гир, сабр кардана ёд гир. сабра ёд гир. таъна накунед халқу давлата, таъна накунед тақдиратона. ин хел накунед. ҳама вақт вақте ки инсон ҳар чизе ки шукр кунад, ҳамон чӣ ба аста аста зиёд шуда бурафтан мегирад. саломатитон ба шукр кунед, ватан доштаги мо ба шукр кунед, шукри оромие ки ватана мо баъд шукр кунед. ҳаст. ҳама вақт шумо меёбед причина ки барои шукр кардан вай кардан. не ки ман намегӯям ки шумо бекор истед, ҳаракат кардан дар кор. баъд худо хоҳад мешавад. анакун маслиҳати асосие ки мехоҳам шумо батиҳам. ин гапи мана дуруст фаҳмедон. халқи мо, халқи мардуми тоҷик халқи зиракай, не ки халқи профессионал нест. аз сабабе ки халқи мо зирак аст, ин кор ба чаққа мешавад, вай кор ба чаққа мешавад, ин кор даст мегирад, вай кор аз пасаш мешавад. не ки ягон кор ба чуқур профессионал нест. барои ҳамон кадри бақувват ёфтан нашуда истодааст. барои ҳамон мо чӣ гӯям профессионали бақувват кам. ман корхонао мекушам, дар ҳамин Тоҷикистон манам корхона дорам, дида истодиам. ё ки камутум кора фаҳмад, характераш мушкил, қатъи вай забун ёфтан қиин. ё ки характераш одами нағз, бачаи хуб, не ки кора кардан наметавад. профессионал шудана ёд гирифтан дар кор. маслиҳати асосии ман шумо бимараин як направление выбор кунед, интихоб кунед, як направление. ҳавая қапида аз сидқи дил меҳнат кунед, ҳавай ба ки ҳамон чӣ ба мутахассиси бақувват шавед, халқи мо ба ин намерасад. вақтотона сарф накунед ҷурабозӣ қатъи, кӯчагардӣ қатъи, интернет ба шиштан қатъи. ҳамон як соат мутахассис бақувват шудан дар кор. як ҳафта инсон кор кунам, як ҳафта урӯ кор кунам, ин қатъи шумо обод шудан наметавед. аз сабабе ки халқи мо зиракай, нисбати мардуми дигар серниазе. бовар кунед ана. барои ҳамон мо сал корчалонем. не ки мо профессионални илм надорем.
ман корхона карда дида истодам, гашта дида истодам. Вазифа мети мебиёд вакруг даокола гапи бисёре мезана, неки мағзи гапа намефаҳмад, чуқур намефаҳмад. ман ина дида истодам ҳар рӯзе. барои ман орзу мекунам ки халқи мо имрӯз сар карда ҳар яки ману шумо, манам амихел, манам мехоҳам ки профессионал бошам. диққат кунед он. ҳамун ҷамъияте ки ману шумо орзу мекунем ку, ҳамун Тоҷикистоне ки ману шумо орзу мекунем, ҳар якти ману шумо аввал ҳамон хел шахсият шуданамо мо дар кор. анамина худатон ба як коғаз ба нависта гиреду, ҳамин ранги ҳамон чӣ гум устави ҳаёт карда гардед, қонуни ҳаёти худ карда гиред. ҳамон ҷамъияте ки ту орзу мекунӣ, аввал худат ҳамон хел шахсият шав. анамуна гирифта хонда гаштан гиред. доимо ҳамина ягон вақт аз дастатон намонед. аз кадом ватане ки ту орзу мекунӣ, ҳамон хел ватана соз. аз кадом миллате ки ту орзу мекунӣ, ҳамон миллата соз, худат соз. чунки ту анамон намояндаи миллат худат ҳастӣ. барои ҳамон ҳамин сар кунед. сарфи назар шумо коргаред, донишҷӯед, касе набошед, ҷони ширинам. анакун ман 5-6 та саволи дурусте ки инҷа биёд ҷавоб мегум. неки савола дуруст додана ёд гиред. мана мисол саволои ин хеле натиед. чӣ кор кунам ки ҳаёти ман нақш шад? барои ки ҳаёти ту нақш шад, нақша каш. ҳамон як соҳая интихоб куна, ҳамон ба илм омӯз. ҳаётат нақш шуда мебаравад. нависаст ки ман мошин харида фурӯшам, корам пеш мерад ме. Не, вақти кризис ба ин кора накун бача. вақти кризис фақат шумо чӣ кор кунедтун? компанияҳои созетун ки курьера шавад, доставка кунад. интернет магазинҳо созетун. агар сохтан наметавонед, интернет магазинҳо кор бадаретун. курьер ба кор кунед, интернет магазин ба кор кунед, мана ин кора кунед. агар дар дига Давлатов бошед, дар Россия дига ҷо бошед, ана хӯрока ба кор кунед, мана ҳамон услуга хизматрасонии медицина ба кор кунед. ин чизҳо кризиса легко пережит мекунанд, ҳам пултун мебиёранд, ҳам ҳама вақт востребование мешед. агар ки дига кор мекардед пештатару ҳозир коратон як бора поин ба фурӯмад, ҳамин соҳа бабинед чӣ кор карда метавонед. ҳамин гуфтагӯи ман ба курьера кушодан дар кор, компания ки курьери доставка мекунад, чунки осунтар аст, ягон мушкиле надорад, навигатора мемонед, телефона мемонед, велосипед қатиам бурдан мега, ёки он вай қати моторола қати, ёки мана ин такси ба кор кунед, пули налични мешад, ҳама вақт вай такси ба сероно пул ҳаст, пули налични аст. ана ин хӯрока, медицина, ҳамин направление кор кунед, коратон пеш мерад. мошин хӯрида фурӯхтан қиинтун мешад ҳозир, баъд аз кризис мумкин